ҳамон гирифтем кепкара. бо иш ҳамаш майли шаҳром кепкара ҳама мешиносанд. Душанбеда мегарди ҳама одамо нигоҳ доранд, худ ба худ бо пуч-пуч када гап задестиян. надпиша хондестиян, ядигари шонда чӣ гуфтестиян. ака фаҳмидам ки шинохтанда кепкара. гуфтам ай балоҳо шинохтанд сразу. Дига маам катагӣ када, маам фахр када пӯшидам. маам ба худом фахр кадесам пӯшидам. гуфтам чум чи хеле да, например як чира мепӯшӣ ку ма любой бренда бупӯшӣ хеле фахр намекардам. а кепкаи тра бачаё ча аллоҳ баракат омада то штам кепкачаи мара харидесен, видео кадесен, ҳай ҳуй кайсе даже ма ба хиёл кардам мара фақат ҳамин шербачаҳо тамошо мекунанд, мақсад дастгирӣ мекунанд. казуса духтарако рафта кепкаи мара харидесен. ман медонам радной одамое ки кепкаи мара харидесен ку радной ва ё барои кепка не мара дастгирӣ кайсан. кепка харидан дар ягон ҷо проблема нестай радной. не ки мара внимание кайсен дастгирӣ кайсен. ба худо як примери оддӣ ҳамаи ҷавоно дамеша ки як сағира авқоткаша кашталош кандагӣ ҳам хеле гап хавар кард радной, ҳам хеле результат кард. пага радной мегу магазин дар ки ҷои бренд ай магазин ҷамъ гирдиш куне радной. скорее всего чанд қай барвақттар гап хаварш кунем ҳамон қа барвақттар радной ман мебурорум ҳамон фоидаша қад шумо дар прямой эфир $100 гап хавар мешавад. зинда бошен. субҳ хайр гайсакои ман шаҳрома кабир радной движени дай радной гап хавар ҳай ҳуй. Good morning amigo, how are you? Good. Oh, reska Isusушка радной. Thank you very much. Have a good day. Thank you. What's your name? Askar? Askar? Зинда боши. My name is Shah. Движени гап хавар ҳай ҳуй радной ҷараби иҷа чӣ гапай радной? ай модарам хусруги ҷараби радной иҷа чӣ гапай? аби заказа бояд ки набутем радной як кофе ҷепс кунем ба метем заказа радной радной. касе омад била кадои файрод кад чӣ тарсидам. клен меяку гӯшаш меҷунба радной мегаи сағира ҳотай радной ма ира авқот ма биёр гуфтум и кофе пофе ҷепс кадиса. наёя яки ба сайт заказиш радной. биё жанг кофе раби ай ростишай радной. ма кадом оқера завтрак овардем радной. Hi, how are you? I'm good. Name? Nina. Nina? Nina, you're very beautiful. Have a good day. Astaghfirullah. بلا радной Америка рави чихе кино ай ҷерани ма рави маршруткаи ма рави радной. короче дар иҷа бачаҳои ча пеш хеле подавонӣ мегзарондиян исус гов повора мечарондиян ба муддати вақт зиндагишон хуб шуда нағз шуда неке фромӯш накардиян радной. на ҳайкали буқора задиян нигошон ку радной ақл надоранд ҷайде онро баранд. короче иҷа дарах парах ҳай ҳуй абети дар мақсад подавонида гово ҷамъ мешидиян дар иҷа мешидиян инам хеле гап хавар мекардиян. гайсакои ман нигоҳ ка американский обстановкараи кампирако завтракш кардесам. нигоҳ ки чӣ хушрӯай. нигоҳ ка духтамара нигоҳ дора лавоша газидаи сайрадной чӣ балои дора кани ресторан даги ҷои ҳушум ба о духташи ман падаркаш кардам дераждаин дора чӣ нигоҳ ки дора натамошо мекунем. муй сари ниё қаве just got good day. Have a good day. Hi. How are you? Beautiful. با خدا دیل مرسی زمان هم یه جنی هم خیلی دارم радной. گرن бачаё ча кепкачаҳои бедгай сарадной дар магазини исмоил тарафи жеде да мондагим дар шумо ҷон вариант куне бидроя кепкачаи бедгай сабигре шаҳромака ёрдам куне радной
то ними шава кор мекунанд, то 11 шава айсар, то 11 шава я момент кне бидрои 100 сум да ами кепкара бигире радной. Агар формачаҳои идитона аямуҷа кне кепкара падарка мекунанд радной, шумо форма мекунед. Била радной кори ма гарен ибад буд меша. Валлоҳ биллоҳ қасам ин мардако мара пли реклама додагӣ нестан радной. Мара ёрдам кардестанд ки ҳамин кепкачаҳо ма фурӯшум радной. Фаҳмидӣ? Мақсад ҳамин ма гап мезанам дарди мара фаҳмидан. Ма да биромадам гуфтам бародар биё мо ҳамин кепкаҳота да магазин мо мефурӯшем. Мақсад ёрдамат мекунем. Да шумо ҷоном вариант кне бидроен радной. рӯзои наздик прямой эфира сар метам $100 ҳар рӯз тақсим мекунам радной. Газ бачаҳои ча кепкачаҳоро да як магазин задем. Да шумо ҷоном бирен ая магазин бигирен 100 сомон ая кепка радной. бобо шербачаҳо мара ёрдам карданд, ҳам кепкаҳо ма фурӯхтесанд, ҳам агар шумо форма кне кепкаи мара шумо да бепул метан. аллоҳ курум кина дурӯғ бугум радной. $5000 50 нафар да $100 да прямой эфир тақсим мекунам. дастгирӣ кунем ҳамин кор да задни назанем радной. то охира бирем. ман ҳам хеле сағираем ки задни нестай радной. чизе меша намеша ман то охира мерам. шуморо хоҳиш мекунем ёрдам куне кепкачаҳоро бигирем. гайсакҳои шаҳромаки америка бачаҳоё ча бародарро дастгирӣ мекунем. гуфти гапҳои худаш ки гап хабар мекунем. кепкаҳоша овардагием бародара ба хотири кепкаҳои шаҳромак инаи образа 350 сомон кардем. як кепкача қатиш падарка дора бародарҷоно. агар кепкара хича тоқа дастрас карданӣ бошен метонем биенаи магазин 100 сомони кепкара дастрас кунем. баъд як гапи дига бародарҷоно, комментария да шаҳромаки америкаро атметид мекунед. да комментария кадомит атвет дод айноми магазини исмоилшоп як кепка падарка бародарҷоно. сарбаланди хонаобод бошед.